Нозимова Гулрухсор Саидисломовна, доценти кафедрай тарихи адабиёти тоҷики, факултети филологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Ҷавонон нерӯи бузурги созандаи ҷомеаи мутамаддини ҷаҳон ба шумор мераванд. Ва беҳуда нест ки дар ҳар як суханронии худ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин қишри созандаи ҷомеа таваҷҷӯҳ мекунад. Чунки агар мо Тоҷикистонро ба як биҳиште монанд кунем ва масалан дар он биҳишт дарахтоне ҳаст ки мо дар зери сояи он дарахтон менишинем ва вақт мегузаронем. Рудҳое ҳастанд ки дар он руд, дар лаби он рудҳо нишаста ғами дили худро мебарорем. ва боз гулзорҳое ҳастанд ки мо аз онҳо накҳату бӯи тоза мегирем. Ва ҷавонон дар ана ҳамин биҳишт ҳамон мақоми гулҳоро доранд. Яъне ин гулҳо ба содагӣ масалан накҳату бӯй намедиҳанд. Яъне онҳоро бояд парвариш кард. Онҳоро ҳамеша дунболи онҳо буд ва ҳамеша дар нигоҳубини онҳо вақт гузаронед то аз онҳо яъне ки ҳамин зебоиҳо шакл бигирад. ва бубинед ки масалан агар мо барои мисол гӯем ки ҳамин душанбе ки як шаҳри ҳатто душанберо барои зебогиву барои тозагиву барои ҳамон гулҳое ки шаҳри моро зебову пуртароват кардаанд шаҳри гулҳо мегӯянд. ва агар мо барои мисол бубинем ки дар атрофи яъне ҳамин зебогиҳои шаҳри мо чӣ қадар масалан мардум заҳмат мекашанд, яъне шабонарӯзӣ кор мекунанд то ин зебогиҳо дастрас мегардад. Яъне ҷавонон ҳам мисли анамин гулҳое ҳастанд ки пайваста нигоҳубин мехоҳанд. яъне агар мо лаҳзае дар ғафлат афтем, яъне мо наметавонем ки ин ҷавононро ба роҳи рост ба яъне самти дуруст бубарем. ва як чизи дигар ин аст ки вақте ки мо дар бораи масалан созандагӣ мегӯем, дар бораи нерӯи бузурги ҷомеаи мутамаддин мегӯем, албатта набояд фаромӯш кунем ки ҷавонон нерӯи зеҳнӣ яъне калидии ҷомеа ҳастанд ки мо беш аз пеш бояд ки ба онҳо диққат кунем, таваҷҷӯҳ кунем. яъне онҳоро тавонем ки дар як рӯҳияи созандагӣ тарбия намоем. яъне баъд мо метавонем ки ҷомеаи дурусте ки воқеан ҷомеаи пешрафтаву мутамаддин аст аз он умед кунем.